ҳар як шахс боре ҳам бошад дар ҳаёт орзуи бой шуданро кардааст. Инкор накунед. хуб мешуд ки пули зиёд медоштам. дар фикри ҳамаатон пайдо шудааст бевосита аз сину солатон. лекин чӣ одамони бойро аз камбағал ҷудо мекунад? фарқият байнашон дар чист? биёед мебинед. бингаред, кадоме аз инҳо бой ва кадомаш камбағал аст? шояд ин шахсе ки либосҳои брендӣ ва ороишҳои гаронбаҳо дорад? Не, ин шахс танҳо кӯшиш мекунад ки дар чашми дигарон бой намояд, ва онҳое ки дар ҳақиқатан пули зиёд доранд ҳамаи пулҳояшонро дар намоиш намемонанд. ҳатмин нест харидани шим бо нархи $1000. ҳангоме ки чизҳои хушсифатро метавонед якчанд маротиба арзонтар харид намоед. ба ғайр аз ин одамони бой кӯшиш намекунанд ки аз қафои мода бошанд. медонед барои чӣ? барои он ки онҳо намехоҳанд ба дигарон исбот кунанд ва медонанд ки сарфи беҳуда дар чизҳои нолозим ин беақлист. шахсони камбағал бошанд вақте ки ҳамаи пулҳояшонро сарф мекунанд ва то маош якчанд рӯзи дигар боқӣ мондааст, онҳо аз пай ҷустуҷӯи кори дуюм мешаванд ва ҳатто дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳам кор мекунанд. аз кори зиёд ҳатто фаромӯш мекунанд ки барои чӣ ин корро мекунанд. мақсади асосияшон бошад пули зиёд ба даст овардан аст. чӣ қадаре ки онҳо пули зиёд ба даст наоранд ба онҳо камӣ мекунад, чунки онҳо барои пул кор мекунанд ва намедонанд ки пулро чӣ хел дуруст истифода баранд. одамони бой бошанд баръакс коре мекунанд ки пул дар онҳо кор кунад. шахсони камбағал кореро интихоб мекунанд ки маоши баланд ба даст биёранд, ҳарчанд ки ин кор барояшон писанд нест. онҳо тоқат мекунанд дар чунин кор ва намехоҳанд ки корашонро иваз кунанд. одамони ҳақиқатан бой кореро интихоб мекунанд ки барояшон писанд аст. лекин барои муваффақиятро соҳиб шудани ин кам аст. онҳо масъулиятро ба зиммаи худ мегиранд. камбағалҳо бошанд дар камбағалиашон дигаронро айбдор мекунанд. мегӯянд ки волидайнам нодуруст тарбия кардаанд. давлат ҳамон бад аст, дар мактаб дарси соз намедиҳанд. ман муваффақ мешудам, вале ҳеҷ вақт бахт бароям намехандад. мехоҳам бизнес кушоям, вале вақти мувофиқ намеёбам ва тағои бой ҳам надорам, гӯё ки худашон гунаҳгор нестанд. шахсони бой бошанд ҳамаи масъулиятро ба уҳдаи худ мегиранд. онҳо дар хатогиҳояшон танҳо худашонро гунаҳгор мекунанд ва аз пай ислоҳи хатогиҳояшон мешаванд. ҳатто тарзи коркунии бойҳо ва камбағалҳо фарқ мекунад. пеш аз оне ки кореро кунанд, онҳо мебинанд ки чӣ хел дигарон мекунанд ва айнан мисли онҳо месозанд, чунки онҳо худашонро бовар мекунонанд ки агар ҳама ин тавр кунад, пас ин дуруст аст. бойҳо бошанд риск мекунанд, чизҳои нав месозанд. онҳо ҳам мебинанд ки чӣ хел дигарон кор мекунанд, аммо онҳо нусхабардорӣ не, балки кӯшиш мекунанд ки аз дигарон дида хубтарашро созанд. пеш аз ҳама онҳо ба худашон боварӣ доранд. барояшон ақидаҳои дигарон муҳим нест. онҳо ҳамеша аз пай амалии орзуҳояшон ҳастанд. камбағалҳо ҳам орзу, мақсад ва ҷасорат доранд, вале мақсадҳояшонро ба фард мегузоранд. орзуҳоеро ки дар як ҳафта метавонанд амалӣ кунанд, орзуҳои ҳаётияшон меҳисобанд. гӯш накун шахсонеро ки мегӯянд ту гӯё чизеро наметавонӣ. онҳое ки худашон наметавонанд, шуморо низ бовар мекунонанд ки кардани ин ғайриимкон аст. мақсадро мондӣ, пас онро соҳиб шав. афзалияти бойҳо дар он аст ки онҳо амал мекунанд. дар кадом ҳолате ки набошанд таслим намешаванд. камбағалҳо худомӯзӣ намекунанд, китоб намехонанд, забонҳои хориҷӣ, касбу малакаи нав намеомӯзанд. бойҳо бошанд чизҳои нав меомӯзанд ва рӯз то рӯз ҳаракат мекунанд ки аз диррӯза дида беҳтар шаванд ва ба ин восита аз ҳаёт бештар лаззат мебаранд. шахсони камбағал дар як вақт аз пай якчанд кор шуда ягон тоашро то охир анҷом намедиҳанд. онҳо ҳатто намедонанд ки чӣ тавр вақтро идора кунанд ва фикри сохтани рӯйхати ҳаррӯзаро ҳам намекунанд. бойҳо бошанд медонанд ки вақт аз ҳама чизи қиматтарин аст ва онро оқилона истифода мебаранд. пешакӣ рӯзашонро ба нақша мегиранд ва ба корҳои беҳуда машғул намешаванд. ба фикрам ҳоло бисёриҳо мегӯянд ки бойҳо на он қадар одамони хуб ҳастанд. онҳо ваҳшиёна рафтор мекунанд, ҳамаро мехаранд, яъне ки тағаббузӣ мекунанд, ҳамеша хашмгин ҳастанд, худашонро аз дигарон боло мегиранд. аммо дар ҳақиқатан ин хел нест. дар бисёри ҳолатҳо камбағалҳо чунин рафтор мекунанд. онҳое ки пули зиёд надоранд ва ба тамоми қувва кӯшиш мекунанд ки дар чашми дигарон бой намоянд. вале ҳастанд шахсони дар ҳақиқатан бой ки дағалона рафтор мекунанд, лекин ҳолати хуби молиявӣ дар ин ҷо гунаҳгор нест. ҳарчанде ки онҳо пули зиёд доранд, аммо дар асл камбизоат боқӣ мемонанд ва худнамоишдиҳӣ мекунанд. дӯстон, ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. ҳатман фикру ақидаатонро оиди шахсони бой ва камбағал дар зери видео нависед ва агар видео бароятон писанд омада бошад, лайкро зер кунед ва дар канал обуна шавед.